ҳамдиёрони азиз салому алайкум. имрӯз 24 ноябри соли 2024 мебошад. қарор дорам дар корхонаи ташкилоти ғайридавлатӣ, ташкилоти ҷамъиятӣ USAID анам чизое ки мебинед, қайчии токбурӣ, дарахтбурӣ ва корчаи пайвандкунӣ ва инчунин як миқдор тухми помидору бодиринро ба ман бародари мо Акай Тоир аз Америка вардан. Акай Тоир, салому алайкум. Хуш омадед ба гурӯҳи ангури мо, ангур ва боғи мо. барои ин тӯҳфаҳоятон як ҷаҳон ташаккур. мо бо ин тӯҳфаҳои шумо барои халқ хизмат мекунем. Акай ҷон, хуш омадед. Ака ана корхонаи USAID Акай Тоирро илтимос кард ки ба ман дар пешбурди интернетӣ ва фейсбукӣ кӯмак кунанд. Акай Тоири мо журналист мебошанд. Ака чанд сол шуд дар Америка ҳастед? 20 сол тақрибан. 20 сол шуд дар Америка ҳастед. фаъолияти чӣ доред? Фаъолияти журналистӣ доред. дар пешбурди фейсбук вай доред? YouTube, Facebook, таҷриба доред? ба ман кӯмак мекунед. беҳтарин гурӯҳи кишоварзӣ дар тоҷикистон ҳамин гурӯҳи кристиангар аст, ангур ва боғ. воқеан барои мардуми тоҷик кӯмак мекунад ба деҳқонон, бахусус ки роҳҳои нави кишоварзӣ ёд бигиранд, чӣ қаламча кардан, чӣ ниҳолҳои хуби серҳосилу пеш бурдани ҳамун кишоварзӣ, боғдорӣ, ангурпарваришон воқеан яке аз беҳтарин гурӯҳ аст. дар ҳамонҷа вақти ҳамкорӣ мо ҳама таъриф мекунанд ки ягона гурӯҳе ки тамошо мекунанд дар бораи кишоварзӣ, дар бораи парвариши дарахту боғу ангуру мева дар тоҷикистон воқеан гурӯҳи шумоаст. ҳеҷ кас яъне ба шумо рақобат карда наметавонад. дар Америка ҳам тамошо мекунанд? албатта тамошо мекунанд. ман як чӣ фаромӯш кардам. ин дафъа ки омадед ба мо аз гелосу меваҳои беҳтаринаш қаламчаашро барои пайванд мебиёред ё ниҳолашро мебиёред? ин дафъа ки омадед овардани будам, вале ба фикрам мумкин нест овардани ниҳолу аз ин расм қаламчаашро буред дар таи чамадонтон партоед омодаан мегирад. ма фикрам ҳатман. раҳмат шумо ба Акай Тоир барои ин омадонтон. ҳамдиёрони азиз, боз такрор мекунам, Акай Тоири мо 20 сол шудааст дар Америка зиндагонӣ мекунад, лекин ватанашро бисёр дӯст медорад. ҳозир боз ватанаш омадааст, хабаргирӣ хабаргирӣ омадааст ва ба ман анамин тӯҳфаҳоро овардааст. аз номи ҳамаи гурӯҳи ангур ва боғ ба Акай Тоир як ҷаҳон ташаккур мегӯем. сиҳату саломатӣ ва бурдбориҳо дар корашон талаб мекунем. хоҳиш мекунам аз худо. раҳмат ба шумо. саломат бошед.